субҳи барвақт шоҳроҳи назди муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт фазои идона дошт. ин ҷо аз ҳама гӯшаю канори ҷумҳурӣ ва берун аз он варзишгарону ҳавасмандони навъи варзиши сабуки давидан ба хотири иштирок дар 14-умин нимарафони байналмилалии душанбе ҷамъ омаданд. ҳамин тавр пас аз суханронии ифтитоҳии муовини раиси шаҳри Душанбе, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама дар хати аввали мусобиқа қарор гирифтанд. инак бо задани бонги махсус нимарафони 14-уми байналмилалии Душанбе бахшида ба рӯзи пойтахт оғоз гардид. нимарафони байналмилалии мазкур аз назди муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт то ба майдони Дӯстӣ масофаи 21 км 97 метрро ташкил медиҳад. дуруд мегӯем ба шумо тамошобинони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. нашри навбатии барномаи сайёҳии варзиширо ки аз ҷараёни нимарафони 14-уми байналмилалии шаҳри Душанбе таҳия гардида пешниҳоди шумо менамоем. моро ҳамроҳ бошед. ҳамасола дар шаҳри Душанбе шанбеи 3 моҳи апрел рӯзи пойтахт таҷлил мешавад, ки соли равон он ба 20 апрел рост омад. дар иртибот ба ин чандин чорабиниҳои варзишӣ, фарҳангӣ, фароғатии оммавӣ ва сатҳи байналмилалӣ доир гардиданд. нимарафони 14-уми байналмилалии Душанбе яке аз ин гуна чорабиниҳои бошукӯҳ аз рӯи варзиши сабук оид ба давидан аст, ки бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баргузор гардида боиси ҷалби шумораи зиёди ҳаводорони намуди варзиши сабук ва нимарафонҳо ҳам аз дохил ва ҳам аз хориҷи мамлакат ба пойтахти ватанамон шаҳри Душанбе гардид. воқеан бояд таъкид дошт, ки дар ҷаҳони имрӯза омилҳои зиёде вуҷуд доранд, ки ба рушди бемайлони соҳаи сайёҳӣ таъсир мерасонанд ва яке аз сабабҳои таъсирбахшу назаррастарин чорабиниҳои васеъмиқёс ё худ байналмилалӣ мебошанд. ба ин гуна чорабиниҳои байналхалқӣ намоишномаҳои бузурги фарҳангӣ аз ҷумла чорабиниҳои тиҷоратӣ ва варзишӣ шомиланд, ки дар онҳо иштироки оммаи мардум хос буда аҳамияти байналмилалӣ доранд. ин чорабиниҳо аз қабили бозиҳои олимпӣ, ҷоми ҷаҳон, мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва амсоли инҳо мебошанд, ки на танҳо тамошобинони байналмилалиро ҷалб мекунанд, балки як шакли нави сайёҳии ҷаҳониро ташкил медиҳанд ва аз тариқи муаррифии шаҳрҳо ё мамлакатҳои ба истилоҳ мизбон самтҳо ва имкониятҳои нави сайёҳиро нишон медиҳанд. нимарафончоне ки имрӯз дар ин чорабинӣ иштирок карданд, онҳо беҳтарин чеҳраҳои варзише ҳастанд, ки дар миқёси ҷаҳон варзиши сабукро муаррифӣ карда истодаанд. ва ман боварии комил дорам, ки ин чорабинӣ ҳамчун анъана ҳар сол дар як сатҳи баланд баргузор карда мешавад ва меҳмононе ки аз 22 шаҳри бо шаҳри Душанбе паймонаи дӯстӣ дошта ба пойтахти замон ташриф овардан, сараввал аз ҳамун имкониятҳои сайёҳии пойтахт, яъне ки маконҳое ки имрӯз метавонад сайёҳони дохилию хориҷиро ба худ ҷалб намояд, дидан намудам. мақсад аз баргузории нимарафони байналмилалии мазкур рушду инкишофи намуди варзиши сабук, таъмини оммавияти варзиш, дарёфти беҳтарин марафончиён дар масофаҳои дур ва таҳкими дӯстиву ҳамкории миёни варзишгарони шаҳрҳои бо шаҳри Душанбе паймони бародаршаҳрӣ ва робитаҳои судманди иқтисодиву маърифатӣ дошта баҳри таҷлили сазовори рӯзи пойтахт мебошад, ки аз теъдоди зиёди иштирокдорон ва ҳаводорони мусобиқа ҳам аз дохил ва ҳам аз хориҷи мамлакат аз шӯҳрату маъруфияти ин мусобиқа дар сатҳи байналмилалӣ дарак медод. ман бисёр хурсанд ҳастам, ки Тоҷикистон полумарафонро ташкил карданд ва дар ин ҷо на фақат иштирокчиён аз худи Тоҷикистон, балки аз дигар ҷумҳуриҳо, дигар кишварҳо ҳастанд ва дидани мухлисон ҳам, аз дидани мухлисон ҳам бисёр хуш ҳастам, ки онҳо якдилона дастгирӣ мекунанд. маъқул Таҷикистон наст, Душанбе маъқул аст.
дар мусобиқа дастаҳо аз 22 шаҳри бо Душанбе бародаршаҳр ва шаҳрҳои паймони ҳамкориҳои иқтисодиву иҷтимоӣ дошта, аз ҷумла ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Афғонистон, Ҷумҳурии Исломии Покистон, Федератсияи Русия, Украина, Канада, Британияи Кабир, Иёлоти Муттаҳидаи Америка, Чили, Боливия, Австралия, инчунин алоқамандону варзишгарони касбии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, шаҳрвандони хориҷӣ аз қабили кормандони сафоратхонаҳо, намояндагони дипломатии ҷумҳурии Қирғизистон, Федератсияи Русия, Украина, Ҷумҳурии Мардумии Чин, Иёлоти Муттаҳидаи Америка ва дигар давлатҳо, ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият доранд, иштирок намуданд. варзишгарон аз давлатҳои Украина, аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қазоқистон, Федератсияи Россия ва аз дигар давлатҳое ки ба мо паймонаи дӯстӣ доранд иштирок варзиданд ва дар баробари ин варзишгарони тоҷик низ иштирок карданд, ки онҳо дар даҳгонаи беҳтарин ворид карда шуданд ва ман боварии комил дорам, ки баргузории чунин чорабиниҳои пеш аз ҳама бори дигар муаррифӣ намудани миллати тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ва иштироки варзишгарони мо дар мусобиқаҳои сатҳи берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меомад. боиси таъкид аст, ки нимарафони байналмилалии Душанбе хусусияти анъанавӣ пайдо намуда аз соли 2010 инҷониб, яъне 14 сол боз дар рӯзи пойтахт баргузор мегардад. нимарафони мазкур сол то сол хусусияти хосро ба худ касб намуда дар сатҳи байналмилалӣ эътироф гаштааст. ин буд, ки соли 2013 он ба тақвими мусобиқаҳои Ассотсиатсияи байналмилалии марафонҳо ва давҳо дар масофаи дур ворид гардид. ҳамин тавр мусобиқаи байналмилалии мазкур аз назди муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт тариқи хиёбонҳои Ҳофизи Широзӣ ва Рӯдакӣ то анҷом майдони дӯстӣ дар масофаи 21 километру 97 метр баргузор гардид. дар нимарафон варзишгарон ҷойҳои якум то шашумро байни мардон Виталий Шафа аз Украина бо тай кардани масофа дар 1 соату 4 дақиқаю 37 сония, Отабек Тошқуватов аз ҷумҳурии Ӯзбекистон бо тай кардани масофа дар 1 соату 6 дақиқаю 18 сония, Нодирбек Матолибов аз ҷумҳурии Ӯзбекистон бо тай кардани масофа дар 1 соату 6 дақиқаю 24 сония, Раҳимҷон Калманов аз ҷумҳурии Қазоқистон бо тай кардани масофа дар 1 соату 6 дақиқаю 31 сония, Ойбек Маҳмадаминов аз ҷумҳурии Ӯзбекистон бо тай кардани масофа дар 1 соату 6 дақиқаю 59 сония ва Юрий Чечон аз Федератсияи Русия бо тай кардани масофа дар 1 соату 7 дақиқаю 46 сония ишғол намуданд. Я где-то здесь 4-й раз уже на протяжении 10 лет. И вот не помню, был ли вторым и третьим, выигрывал ли, кажется, да. Сегодня или второй раз, или первый, уже забыл. В последнее время тренируюсь сам, без тренера. Бегаю много, больше, чем когда-либо тренировался, познакомился с многими кенийцами, нужно много тренироваться, работать в любом деле, не жалеть себя, и просто очень много и с чистой головой. дар нимарафон миёни занҳо бошад ҷойҳои якум то шашумро Азоахон Мирзоахбарова аз ҷумҳурии Ӯзбекистон бо тай кардани масофа дар 1 соату 18 дақиқаю 44 сония, Сергеева Виктория аз ҷумҳурии Қазоқистон бо тай кардани масофа дар 1 соату 19 дақиқаю 25 сония, Маҳинабону Комилова аз ҷумҳурии Ӯзбекистон бо тай кардани масофа дар 1 соату 20 дақиқаю 15 сония, Раҷабмоҳ Абдуллоева аз ҷумҳурии Тоҷикистон бо тай кардани масофа дар 1 соату 25 дақиқаю 3 сония, Ульяна Кузминова аз ҷумҳурии Тоҷикистон бо тай кардани масофа дар 1 соату 29 дақиқаю 49 сония ва Маҳина Баронова аз ҷумҳурии Тоҷикистон бо тай кардани масофа дар 1 соату 30 дақиқаю 12 сония ишғол намуданд. По приглашению приехали в Таджикистан на соревнования, заняла первое место. Сам старт отличный, погода чуть-чуть влажная, конечно, пропарились, ну а так трасса в принципе нормальная,
и классно пробежали. Погода тоже хорошая, чуть-чуть влажно, но так нормально. Организация супер. Очень красивый город, очень много деревьев, очень классный воздух. Лучше, чем в Узбекистане. В ваших соревнованиях первый раз участвую. Погода шикарная, нам очень повезло, что вчера был дождь, сегодня прохладно. Трасса нелегкая, но интересно было поработать, посмотреть, на что мы способны. До Душанбе я бегала Алматы марафон, чемпионаты Казахстана, бежала в России забеги. Тяжелая трасса, очень красивый город. Я первый раз здесь, я вообще в восторге, что так сохранили культуру. Вот, даже было бежать интересно, смотреть по сторонам. Болельщики поддерживали. Весь город просто кричал нам, хотя нас не знают. Это очень круто. Мне очень понравилось. На следующий год приедем еще раз. ҷиҳати қадрдонии варзишгарон мукофотпулиҳо ҳам барои мардон ва ҳам барои занон барои ҷойи якум 38500 сомонӣ, ҷойи дуюм 33500 сомонӣ, ҷойи сеюм 27500 сомонӣ, ҷойи чорум 22000 сомонӣ, ҷойи панҷум 19800 сомонӣ, ҷойи шашум 16500 сомонӣ ва диплому ҷом муайян гардиданд. дар ин баробар ҳавасмандон аз ҳисоби меҳмонии хориҷие ки бевосита дар 14-умин нимарафони байналмилалии Душанбе иштирок намуданд ва ё ба мухлисии ҳамватанони худ омаданд, таъссуроти хешро дар мавриди баргузории мусобиқа ва зебоиҳои Душанбешаҳр ва умуман Тоҷикистон чунин баён доштанд. ин маротибаи дуюм аст ки ман дар ин марафон иштирок мекунам. бароям хеле душвор буд, аммо тавонистам ки масофаи ниммарафонро дар муддати 1 соату 20 дақиқа тай намоям. ҳамватанонам, дӯстону рафиқони тоҷикам ва боду ҳаво имрӯз низ ки нисбатан салқин буд ба ман кӯмак шуд. соли гузашта ман ҳамин масофаро дар 1 соату 44 дақиқа тай карда будам. умед дорам ки ҳамин гуна сол то сол нишондодҳои худро баланд бардошта аз ҷумлаи ғолибон гардам. имрӯз дар нимарафони пойтахт 21 километр иштирок мекунам. вот нав омадам дар ин нимарафони пойтахт дар Душанбе дуюм бор иштирок мекунам. соли гузаштаам бори аввал давидам инҷо. вот ну ин осон набуд 21 километр дави. ман дар Тоҷикистон дар мусобиқаи гуногун иштирок кардам и дар давии гуногун дар шаҳри Панҷакен дар кӯҳ давидем. инҷо просто ҷои хеле зебо дар Душанбе дар марказ давидем. одамони зиёд аз Тоҷикистон, аз ҳама шаҳрҳо, аз ҳама вилоятҳо омаданд, аз кишвари дигар омаданд. дар дигар давӣ ҷой гирифтам. инҷо зиёд варзишгарони духтарони бокавӣ буданд. масофаи дакин буд. ман 1 соат 33 минут давидам. خیلی خوب هستم. وقتی که بلندی است کمتر مشکل است، لیکن بعد بلندی خوب است، تیز است. فکر میکنم که آینده سال بهتر میشود. این اول بار هستم. دوشنبه خوشرو، شهر خوشرو است. خیلی خوب است. آدمی تاجیک بسیار خوب است. من دوست می‌دارم تاجیکستان. مسابقه میروم در کوجند دیگر جای، لیکن پول ماراتون، هاف ماراتون این اول بار میدوم. لیکن 10 کیلومتر 5 کیلومتر همین کل مسابقه من میدوم. воқеан ҳам дуруст аст ки варзиш яке аз василаҳои асосӣ ва муҳимтарини муаррифии давлат дар арсаи байналмилалӣ мебошад. дар ин замина боиси таъкид аст ки баргузории чунин чорабиниҳои байналмилалии варзишӣ ки давоми солҳои охир зиёд роҳандозӣ мегарданд, боис мегардад то таваҷҷӯҳ ва ҷалби сайёҳону меҳмонон аз хориҷи мамлакат ба ватанамон бештар гардад. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки яке аз роҳҳои муассир барои муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ ба ғайр аз бунёду тақвият бахшидани инфраструктур ва хизматрасониҳои сайёҳӣ ин ҷалби меҳмонони хориҷӣ ба тавассути гузарондани чунин чорабиниҳои байналмилалии варзишӣ ба ҳисоб меравад. воқеан ҳамбиндагони азиз, боиси қайд аст ки баргузории чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ барои рушди соҳаи сайёҳии варзишии мамлакат низ заминаҳои мустаҳкам фароҳам меорад. зеро ин гуна мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ бо теъдоди зиёди иштирокдорон аз хориҷи кишвар низ сурат мегирад. инҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатӣ барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. ҳамеша дӯстдори сайёҳат ва варзиш бошед.